дар ноҳияи шаҳри Туси вилояти Хатлон як раиси ҷамоат худро овехтааст. ин ҳодиса шаби 11 феврали соли 2022 рух додааст. як манбаъ аз ҳукумати шаҳри Тус рух додани ҳодисаро ба оҷонсии иттилооти Азия Плюс таъид кардааст. манбаъ гуфтааст ки шаби 11 феврали соли 2022 Хушқадам Нодиров, раиси ҷамоати деҳоти Ҷура Назарови ноҳияи шаҳри Тус овехта пайдо шудааст. сабабу омилҳои даст ба худкушӣ задани раиси ҷамоат маълум нест. ин манбаъ гуфтааст ки мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҳодисаро таҳқиқ доранд. Хушқадам Нодирови 34 сола то вазифаи раиси ҷамоат ба унвони нотариуси давлатӣ ва сармутахассиси бахши танзими анъана ва ҷашну маросими ҳамин ҷамоат кор кардааст. гуфта мешавад маросими ҷанозаи Нодиров зуҳри 11 феврал доир мешавад.